ба ҳама салом тамошобинони азиз. созед назарен нигоҳ кунед паплинои доинг омадаи гулои новинка сангои оригинал беҳад гулош фасонай биненда иша ишта хушрӯй иша ишта хушрӯ паплини доинг хитон медонен чихе паплини хушрӯй ғав сакакай марамад ина каседа дар корай як либосаш 100 сомонай айди либос боло равон мекунанд як либосаш 100 сомон гила бинен чихе гилои фасон марамад интихоб кунен дар равакак шумода доставка равон мекунанд аз ҳар як гил чандтаи расветкаи биненда чихе хушрӯан мана чихеле гуфтум сангошон ҳамаш сангои сваровский тозаи бурдан боай пеш бинед ина гилмайда дар курай гили калон дар курай ина нусхои ипектон дар курай чизе дар курай духтарако метавонен интихоб кунен дар рав шумода равон кунанд ина бинен ина вай зардам хушрӯ паплини зард баъд ина гилои ипек аста ина тигро ҳаста ҳози аз ин тарафам хушрӯ карда ма тигрора нишон метиҳам боварӣ дорум ки маъқултон мешава анаи гилои итальянкагиай ку диден дар доинг омадагиай ҳам фасончаян ки марамад метавонед аз инам интихоб кунен анаи гилчамайдо ҳамаш новинкаяй тамошобино бинен чихе гили хушрӯ иҷа савз дора тёмнасини дора сирх дора инчунин мана тигракора бинен чихе фасонча хулас ҳамаи ҳамино доинган сангои оригинал доранд сангои сваровский кадомаша интихоб мекунен мана нигоҳ кунен иша ишта фасон иша ишта фасон ина ёрам диден гилчамайда ҳамаи ҳами сангош сангои сваровскияй кадомаш маъқул меша скриншот кунен партоен рақамҳои ватсапшон ҳастай дар рӯи экран дар равакак бурда шумода доставка кунанд и гилоям хушрӯа анаи гилмайдаям фасонай барои модаро бисёр мегиранд мана гили кабучам астаям гилмайдара гили сирхакшам астай кадом гулш ки маъқултон мешава марамад интихоб кунен барое ки тез ино тамом мешаванд ҳар рӯз бори нав омадиста ина кадом гулеро интихоб карден ҳози интихоб кунен дара бурда тиянтона ина нусхои ипекам ҳаст иноям нусхои ипек ва доингои фасонай оригинало 100 сомон санги оригинал кати мана марамад иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ бовар кунен ҳамаш фасонай ане гилоям аст ина малина як донаяй касе успед кард мисол аю цвети вайш малинагиш метавонед интихоб кунед мана оранҷвишам фасонай бовар кунен ҳамаш хушрӯай духтарако ипекгир бошен гили ипекгир бошен нами доинг метавонед интихоб кунед намино ҳамаш паплинои доинги якум сортанд сангои тоза доранд сангои шишагӣ мана сваровский интихоб кунед барантона